дар бораи ҳамин намозе ки баъди баромадани афтоба устод амира кадом вақт то кадом вақт хундан мумкин аст? баъди 15 дақиқаи баромадани офтоб то завол, яъне пеш аз 3 дақиқа пештар аз азони пешин, ҳамин қадар вақт дорад. ин намози зуҳо ҳаст. аммо агар дар масҷид намози бомдодро хонда бошеду дар ҷое ки бомдод хондед то офтоб баромадан дар як ҷо нишаста зикри Аллоҳ таоло, қироати Қуръону ибодат карда нишинеду баъди офтоб қади ан айза баромадан 2 ракат намоз хонед, дар ин бора ҳадисҳо ворид шудагӣ аст ва баъзе уламо иснодашро ҳасан, саҳеҳ гуфтанд, баъзеҳо заиф гуфтанд. ба ҳар ҳол саҳеҳ гуфтагӣ ҳастанд. яъне агар нишаста то офтоб баромадан нишинад, баъди офтоб қади найза баромадан 2 ракат намози шуруқ хонад, савоби умра мегирад гуфтанд. инам ворид шудагӣ ҳаст. аммо намози зуҳо ин шарта надорад, яъне баъди баромадани офтоб қади найза то 3 дақиқа пештар аз азони шом дар ҳамин муддат метавонад 2 ракат, 4 ракат то 8 ракат намози зуҳо хонад. ва касе ки 2 ракат намози зуҳо мехонад, қарзи баданашро соф мекунад. Аллоҳ таоло дар бадани одам 360 буғум пайяҳо ҳаст. ин чизое ки қатъ мешавад ки инсон Аллоҳ таоло монанди як асона офарид. бубинед чӣ қадр саҷда карда метавонед, рукӯъ мекунед, хам мешед, қатъ мешед, рост мешед. ин неъмати Аллоҳ таоло. як дастатон ба тамоми аъзои баданатон мерасад. агар Аллоҳ таоло монанди як сутун меофарид, бисёр мушкил буд зиндагӣ. потон қатъ мешад, мешинед ба ҳар хел. ҳамин умуми ҳамин устухонҳое ки қатъ мешад 360 буд аст дар бадани одам. ва 360 садақа воҷиб мешад гуфтам. баъд мисол овардан субҳаналлоҳ гӯӣ 1 садақа, алҳамдулиллоҳ гӯӣ 1 садақа, амри маъруф кунӣ садақа, наҳйи мункар аз мункар кунӣ садақа, тиловати Қуръон садақа, қадаме ки роҳ монда ба масҷид меравӣ садақа. баъд дар охираш гуфтанд ки 2 ракат намози зуҳо ҳамин ҳамаша дар бар мегирад гуфтанд. яъне касе агар 2 ракат намоз хонад, ҳамин 360 ҳақ адо мешавад. برای آنکه وقتی که شما نماز میخونید، سجده رکوع میکنید، سلام میدید، اتحیات میشنید، همین استخوان‌ها همش کار کرد الکی. حقش به همین 2 رکعت نماز ادا میشد گفتم. یعنی فقط حقی همین قطع شوی ها، نه حقی عمومی بدن.